дар соҳилҳои кӯли Байкал зане бо номи Любов Мариходова зиндагӣ мекунад. Ин зан 79 сола аст. тавре гуфта мешавад қисмати бештари ҳаёташро ӯ бо канкисаворӣ гузаронидааст. нақлиёти ҷамъиятӣ дар наздикии нуқтаи аҳолинишин набуд ва то ҳол ҳам нест. ҳанӯз аз айёми кӯдакӣ Любов Мариходова маҷбур буд ки то мактаб масофаи 4 километрро тай кунад. аввалин канкиҳоро барои ӯ падараш сохта буд. аз соли 1945 инҷониб Любов Николаевна ана ҳамин гуна рӯи Байкали яхбаста ҳаракат мекунад. корҳои хуҷагидорӣ аз ҷумла ҷамъоварии ҳезум ва нигоҳубини ҷонваронро ин зан худаш анҷом медиҳад. обро Любов Мариходова аз худи Байкал мекашонад. новбаса аз ин мушкилиҳо ин модари қавиирода намехоҳад ин маконро тарк кунад. Байкалро тамоми ҳастиаш медонад. моҳи майи соли равон Любов Мариходова 80 сола мешавад. вай ҳанӯз ҳам нерӯманд аст ва ҳамеша барои қабули меҳмонон хушҳол мебошад.